дирӯз рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё расман оғоз шуданд. Дастаҳои футболи шомили гурӯҳи И ки минтақаи марказиро намояндагӣ мекунанд, вохӯриҳои худро дар майдони марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир намуданд. Дар дидори даври аввали бозиҳои гурӯҳӣ дастаҳои футболи суғдиёнаи Ӯзбекистон ва Нефтчии Қирғизистон ба ҳам омаданд. Дар дақиқаҳои охирини қисмати аввали майдондорӣ футболбозони дастаи суғдиёна ба задани гол мушарраф шуда, қабл аз ба танаффус баромадан бартариро ба даст гирифтанд. Голро ба дарвозаи Нефтчӣ тавассути зарбаи сар муҳофизатгари дастаи суғдиёна Лука Чермел ба ҳадаф расонид. Дар нимаи дуюми майдондорӣ футболбозони дастаи суғдиёна ба задани голи дуюм мушарраф шуданд. Футболбози сербиягии дастаи ӯзбекистонӣ Марко Колокович муаллифи голи дуюми дастааш шуд ва ҳамин тавр тими футболи суғдиёнаи Ӯзбекистон дар даври аввали бозиҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ғалаба ба даст овард. вохӯрии мавриди таваҷҷӯҳ дар гурӯҳи И ин рақобати клуби марказии варзиши Артиш бар муқобили тими футболи Алтинасири Туркманистон маҳсуб мешуд. артишиҳо дар майдони худ бо ин рақиби таҷрибадор рақобат намуданд. То дақиқаҳои охири нерӯсанҷӣ ҳисоб кушода нашуд. Дар дақиқаи 85-уми бозӣ футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш Элчибек Рашидбеков ғайри интизор тӯбро тавассути сар вориди дарвозаи дастаи хеш сохта, ҳамин тавр меҳмонон тавассути худ гол бартариро ба даст гирифтанд. аммо артишиҳо то лаҳзаҳои охир барои наҷоти бозӣ мубориза бурданд ва ҳамин буд ки талошҳои кашидаашон билохира натиҷаи дилхоҳ ба бор овард, зеро дар дақиқаи сеюми изофанамудаи охири рақобат Абдуллоҳ Шарипов тӯбро ба кунҷи поёнии дарвозаи Алтинасир ворид намуда дастаашро аз нокомӣ наҷот бахшид. ёдовар мешавем ки барои клуби марказии варзиши Артиш ин аввалин бозӣ дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё маҳсуб мешуд. баъд аз даври аввал дар гурӯҳи И дастаи футболи суғдиёнаи Ӯзбекистон бо касби 3 имтиёз садрнишин аст. тимҳои футболи Алтинасир ва клуби марказии варзиши Артиш 1 имтиёзиро ба даст оварда дар зинаҳои поёнтар мавқеъ гирифтанд. дирӯз ҳамзамон дастаи футболи дигари Тоҷикистон Хуҷанд дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон аввалин бозии худро дар доираи рақобатҳои вохӯриҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё анҷом дод. рақиби дастаи футболи Хуҷанди Тоҷикистон тими футболи Копетдаги Туркманистон маҳсуб мешуд. шогирдони Рустам Хоҷаев аллакай дар дақиқаи сеюми рақобат ҳисобро боз намуданд. футболбози соҳибноми дастаи Хуҷанд Далер Ёдгоров ҳисоби вохӯриро кушод. бо гузарои 4 дақиқаи дигар футболбозони дастаи Хуҷанд боз як ҳуҷуми дигарро созмон доданд ки Далер Ёдгоров ба он нуқта гузошта моҳирона тӯбро ба дарвозаи рақиб ирсол намуд ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0 гашт. тими футболи Хуҷанд аз дақиқаҳои аввали рақобат бо тафовути 2 гол пешсафиро дар даст дошт. бар муқобили бошгоҳи шаҳри Ашхободи Туркманистон ҳунарнамоӣ ҷолиб мекард. дар нимаи дуюми рақобат ҳамлагари дастаи Копетдаг Бегенҷ Акемедов ба задани як гол даст ёфта ҳисобро 2-1 гардонид. аммо ин охири кор набуд, зеро дар идомаи вохӯрӣ ҳамлагари дастаи Хуҷанд Тоҳир Маладӯстов ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошту шогирдони Рустам Хоҷаев дар бозии аввали вохӯриҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё бо ҳисоби 3-1 ғалаба ба даст оварданд. дастаи Хуҷанд дар даври дуюм озод буда дар даври сеюми вохӯриҳои гурӯҳӣ бо дастаи Дордои Қирғизистон рақобат мекунад.